Чо кардӣ дига? Ҳичи. Ҳа, тинҷа. Меша худсозӣ? Мешавам. Сол. Э, бача, чока? А? Чока, рафтем? Не, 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 ютана мерем. Биё байта брем, байта, байта. Э, э, ита раҳ дура, э. Биё, ита раҳ дура, куҷо мери? Э, биё баута брем, хак. Чува чокада? Инами 23 феврал даку. Инами я духтарак мада. Я духи подарка кадаги буд. Пага 8 марта бо ҳамҷа нақапа шарманда шавем. Э? Ма ита брам. Э, ита бия, бия. Ҷо калон, пишти ма ба ҷо меши мери. А? Да пишти ма ба ҷо меши мери. Ха, пеш Мебинам. Рафтем. Оҳиста бира, оҳиста. Ҳо, ҳо, ҳо. Ҳамон ҷо да ё. Баъд шо. Хай, хай. Янга. Янга. Ка? Куҷо гирехтаси? Э, жуна рехта, та баҷушава гузгизи. А, баҷушава А, гузгизи. Подаркай маку? Пага 8 марта ку? Ма ҳозир мегирам. Чива не, хеле мумкин нест. Ма да подарка кадум? Ҳашти марда мада мекунӣ. Майли, майли. Нидай боғ ки мекрезӣ. Не, не, ма Меқапумуд ку. Пага 8 мая? А? Намешава ки ма ҳамун духи хита дар хида подарка кунам. Не, намешава. Чиба? Ма духи мужской намезанам. Эй, ту ба умед наша ки ура мезанӣ. Давно буд шидагиай. Салом, дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд, ки аз шаҳри Москва ба граница раванд, албатта, ширкати Муҳиддин ба шумо хизмат мекунад. Дар ин рақамҳо занг занед. Албатта, ширкати Муҳиддин омода аст, ки ҳар рӯза шуморо ба граница бурда биёранд. Ин ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо.